салом арз мекунем ба ҳамаи шумо мухлисон ва ҳаводорони футболи меҳан. Ин ҳафта барои Тоҷикистон ҳафтаи бисёр ҳам муҳим ва футболӣ буд. Яъне мунтахаби кишвари мо дар чемпионати Осиё ҳангома нишон дод. Ҳунарнамоии тими миллии кишвари моро маҷбур намуд, ки дар борааш як барномаи таҳлилии фанзонро бибахшем. Ва акнун имрӯз шурӯъ мекунем ба ин барнома, ки пурра бахшида шудааст ба ҳунарнамоии тими миллии кишвармон дар чемпионати Осиё. шурӯъ мекунем аз тамринҳо ва омодагиҳои пеш аз рафтан ба Қатар. Тими миллии кишвари мо тамринҳои дастаҷамона анҷом дод ва ба Қатар сафар намуд. Аммо қабл аз сафар намудан ба макони баргузории ҷоми Осиё, Амирбек Ҷурабоев, яке аз нимуҳофизатгарони бисёр ҳам калидии тими миллии кишвармон, осеб бардошт ва аз ҳайат хориҷ шуд. Сармураббии даста мутахассиси хорватӣ Петр Шегирд аз миёни ҳайате ки интихоб карда буд ҷустуҷӯ кард ва билохира Алишерро пайдо кард, ки як ҷавони 21 сола бисёр ҳам ҳунарнамои хуб дар ҳайати мунтахаби кишвармон дорад. Боз мегӯянд, ки тамоми футболбозони мунтахаби кишвар аз ҳайати Истиқлол гирифта шудаанд. На, Алишер аз тими Куктоши ноҳияи Рудакӣ ба тими миллӣ даъват шуд ва инак ӯ яке аз бозингарони калидии тим дар чемпионати Осиё ба шумор меравад. ин осебдидагӣ ниҳоят ҷиддӣ аст. Амирбек Ҷурабоев дар бозӣ бо дастаи Гонконг лаб бардошт. Шояд то бозии аввал ба ҳаят бармегардад. Аз ин ҷой гурез нест. Ба ҳамаи дастаҳо чунин рух доданаш мумкин аст. мо бо таваҷҷӯҳро ба пуррагӣ ба бозӣ бо Чин равон кардаем. бояд бигӯем, ки мунтахаби Тоҷикистон баъд аз муваффақона анҷом намудани бозиҳои интихобӣ бори аввал дар таърихи худ ба марҳилаи асосии ҷоми Осиё роҳхат пайдо намуд. агар ки ба таърих назарандозем, тими миллии кишвари мо ҳанӯз соли 1996 метавонист, ки дар марҳилаи асосии ҷоми Осиё баромад бикунад. ҳатто дар бозии аввал бар муқобили Узбекистон бо ҳисоби 4-0 дар Душанбе ғалаба кард. дар Точкан чӣ рух дод намедонам, вале он ҷо бачаҳои тоҷик бо ҳисоби 5-0 бозиро бохтанду шонси баромадан ба марҳилаи финалии ҷоми Осиёро аз даст доданд. хай, баргузашта салавот. Бозии аввали мо дар гурӯҳи А бар муқобили Ҷумҳурии Мардумии Чин, кишваре ки аз лиҳози иқтисодӣ хеле ҳам рушд кардааст. дар он кишвар футбол ин варзиши рақами 1 ба ҳисоб намеравад. ба ҳар ҳол барои рушди ин намуди варзиш ҳам миллионҳо сарф мекунанд. акнун дар бозӣ бар муқобили Тоҷикистон мо метавонистем, ки он ҷо ҳунарнамоӣ бозам беҳтар анҷом бидиҳем ва ҳатто ғалаба ҳам бикунем. шогирдони Петр Шегирд аз якчанд имкониятҳои хуби голзанишон истифода накарданд ва ҳамин гуна бозии мазкур бидуни задани гол бо ҳисоби 0-0 ба анҷом расид ва мунтахаби Тоҷикистон соҳиби 1 имтиёз шуд. ҳатто метавонист, ки аз ин бозӣ 3 имтиёзро дар киса бизанад, вале нашуд. афсус, ки рӯз бозиа мо метавонем 3 имтиёз гирем. Моментҳои бисёрро назадем, в том числе ман назадам бисёр моментҳоро. хай мо хостем задан, афсус нашуд. акнун бозии дуюм, бозие ки бисёр ҳам барои мунтахаби Тоҷикистон муҳим буд. ҳоло он ки рақиб яке аз дастаҳои пурқуввати Осиё, қаҳрамони Осиё, мизбони ҷоми Осиё, хулас яке аз абарқудратҳои футболи қора маҳсуб мешуд. аммо бачаҳои мо на тарсида ва на ҳаросида бар муқобили ин абарқудрати осиёӣ ҳунарнамоӣ бисёр ҳам хуб карданд. дар ин бозӣ на футболбозон, балки довари марказ қаҳрамони асосӣ гашт, зеро ӯ бо ҳолатҳои зиёде ки метавонист бар нафъи мунтахаби Тоҷикистон бозиро ҳал бикунад, бахусус дар ягона голи ин вохӯрӣ, ки Рустам Соиевро бозингарони мунтахаби Қатар афтониданд ва ҳамзамон худи довар низ дар он саҳм дошт, вале садои уштаки худро баланд накарду билохира ин ҳамла ба гол табдил ёфт ва ҳамин акнун моро дар бозии дуюм ба бохт рӯбарӯ кард. бихай калон якум бора яхелш бо ҳамамон якум бор боз дорем, не ки ҳама балешкоз меган, мо бояд истифода барем. бачаҳо кор карданд, леки ҳаракат карданд. ҳамон моменте ки мо да гол заданд дар мобайн
бозингари моро заданд, штрафной буд, надод, довар надод. Довар имрӯз эсли агар фикр кунем ганда суст ба нисбати мо ганда ноҳақӣ судид карда. Ман хеле метавонам бигӯм бисёр моментҳое ки мо да бояд фол медод надод ва ё да мо мефаҳмем ки ва ё чемпионан ва ё да хона боиз доранд, лекин ҳамара ба фикрам яхе нигоҳ кардам дар кора. Довар вообще намедонам барои чӣ хеле кард. ман ба довар ҳама вақт соатамро нишон медодам аз он сабабе ки бозингарои дастаи Қатар нигоҳ накарда ба он ки мо 10 нафара будем, то ҳадди имкон вақтро кашиш медоданд. аз ин рӯ инро ҳам байнобат гирифтан лозим аст ки мо 10 нафарам будем, лекин дастаи Қатар кӯшиш мекард ки ҳатто вақтро кашол диҳад. аз рӯи ҳамин ман ҳама вақт ба довар вале бо вуҷуди ин бохт мунтахаби Тоҷикистон бо худ як иродаи қавӣ дошт ва ҳатто сармураббии даста дар ҳама бозиҳо расман эълон менамуд ки мо имконияти баромадан аз гурӯҳро аз даст надодаем ва ба ин иродаи ин мутахассис низ ман ҳам қоил шудам. қабл аз рақобат бо Лубнон дар Қатар боз як ҳодисаи дигар рух дод. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо ситоди мураббиёну футболбозон як мулоқоти кӯтоҳиро анҷом доду онҳоро барои дидори навбатиашон рӯҳбаланд кард ва ҳамзамон чанд суханҳои хубе ҳам гуфт ки аз он футболбозони кишвар як рӯҳияи дигар гирифтанду ва дар бозӣ бо Лубнон исбот карданд ки онҳо метавонанд бо дилхоҳ рақиб арзанда ҳунарнамоӣ бикунанд. вақти бозида даромадед фикри танҳо майдоне фикре ки 10 миллион зиёд мо 60 миллион зиёд тоҷико дунёда ҳастем. фикри ора карда обрӯи давлата карда. ин танҳо як футбол нест. аввалин бор тими Тоҷикистон гем дар сатҳи финали бозиҳои байбаромадаи сол аст ки иродаи мустаҳкам дошта ҳадаф дорем, мақсад дорем, ба пеш, фақат ба пеш. лекин ҳамиро ҳис кунем ки ман куҷое ки набошам, ман бо шумо ҳастам, ман шуморо тамошо мекунам. соати чанди фарқияти сал набошам, ман тамошо мекунам. ба шумо муваффақият. хуб, шурӯъ мекунем аз қисмати аввали вохӯрӣ бар муқобили Лубнон. Шервонӣ Мабадчоев метавонист дар ин вохӯрӣ исми худро сабт кунад ҳамчун аввалин голзан дар таърихи мунтахаби Тоҷикистон дар чемпионати Осиё. вале голи онро доварон аз сабаби офсайд, ҳатто хурдтарин офсайд дар таърихи футболи ҷаҳонӣ ба қайд гирифтанд. доварон кофтан ва билохира ёфтанд ки он ҷо андаки офсайд ҳам будааст ва ба ҳамин хотир голи шервониро ба инобат нагирифтанд. қисмати дуюми вохӯрӣ бо голи зебои лубнониҳо оғоз шуд. лубнониҳо тавонистанд дарвозаи Рустам Ятимовро рахна бисозанд, вале аз ин голи сардода ҷавонони мо ё футболбозони мо дар ҳарос набуданд ва баръакс рӯҳияи дигар гирифтанду бештар дар ҳуҷум қарор гирифтанд. ҳатто голи задаи Алишер Ҷалиловро низ довар аз сабаби офсайд бекор кард. акнун навбат ба нимуҳофизатгари мунтахаби Тоҷикистон Парвиз Умарбоев расид ки ӯ бисёр ҳам як зарбаи ҷаримавиро олӣ иҷро намуда голи аввалини мунтахаби Тоҷикистонро дар ин вохӯрӣ ба қайд гирифт. ба ростӣ ки голи задаи Парвизҷонро на ВАР, на довар, на ЮЕФА, на ФИФА, на АФК, хулас на суду прокурору ариза бекор карда наметавонист. ин воқеан ҳам голи зебо буд ва ҳисоб 1-1 шуд. дар идомаи вохӯрӣ боз мунтахаби Тоҷикистон бо як голи дигар тавонист ки ғалабаи ҳангомавӣ ва асосии худро дар чемпионати Осиё ба хусус дар вохӯриҳои гурӯҳӣ ба даст биёраду ба марҳилаи плей-офф барояд. ҳатто ин таърихсозӣ буд, зеро мо дар аввалин иштироки худ дар ҷоми Осиё ба марҳилаи плей-офф роҳ ёфтем ки ин ҳам як ҷашни бузурги футболӣ дар кишвар номидан мумкин аст. медонам бозӣ хеле қиин буд, бовар кунед ганда қиин буд. якум рӯз ҳамҷо омадем, як фикр кати омадагӣ будем, ай группа биромадан буд. хеле хурсандам, гол задам, ай замина дуровардам, тренд боварӣ кард, ай замина дуровардӣ на голи ғалабовар задам. барои тамоми Тоҷикистон табрик мекунем ки ай группа биромадем. бо бозиҳои оянда хеле хубтар бозӣ карда дальш мерем да. Gap next. Çi mi var? Gördün mü? Al. Ya buramadı solas. Ne buramadı? Morning, salam alaikum. I will not change my tactics. Hello, coach. How are you? Salam alaikum. Hi, coach. Hello, sir. Hello, man. Nice to meet you. Nice to meet you. Oh my
Assalamu alaikum. Hello, man. Nice to meet you. Nice to meet you. Nice to meet you. Oh, Reitas. Money. Nice to meet you. Nice to meet you. Nice to meet you. Nice to meet you, everybody. Assalamu alaikum. Again. Assalamu alaikum. How are you? Good, thank you. Madavas, you're also important. Yes. Hello, sir. Good luck. Good luck. Good luck, boy. Give me your right hand. I give everybody also my right hand. Assalamu alaikum. Hello, sir. Hello. Hello. Barsish. Also, Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ma'am, sir, Wendy, wish you all the best. It's wonderful. I will not forget. Hello, sir. Hi. Hello, sir. Hey, again, my friends here. Hello. Again. Everyone get up. So we start, boys. You are ready? Oh, you are right. ҳамакнун пас аз як чанд рӯзи танаффус бозии муҳим ва калидӣ шурӯъ шуд. рақобатҳои даври ҳаштагниҳоии ҷоми осиё ки он ҷо мунтахаби тоҷикистон бо тими миллии амороти муттаҳидаи араб қувозмӯӣ кард. биёед рӯ меорем ба таърихи иштироки арабҳо дар ин чемпионат. онҳо иштирокчии чемпионати ҷаҳон, иштирокчии ҷоми осиё, барандаи нишони биринҷии чемпионати осиё, финалисти ҷоми осиё ва хуллас дар турнири гузашта то даври нимниҳоӣ роҳ ёфта буданд ва яке аз муддаёни асосӣ барои ғалаба бар муқобили Тоҷикистон унвон мешуданд. аммо Ваҳдат Ҳанонов бо голи зебои худ моро пешсаф гардонид. ва дар идома худатон дидед ки чӣ қадар муборизаву талошҳо барои задани гол буд. ҳатто Алишер Ҷалилов метавонист барои мо боз ду голи дигарро ба самар бирасонад. вале Алишер Ҷалилов натавонист ин голҳои муҳим ва имкониятҳои хуби голзаниро истифода бибарад. ҳамин гуна дар дақиқаҳои изофанамудаи охири рақобат мунтахаби Амороти Муттаҳидаи Араб ба задани голи ҷавобӣ даст ёфт ва кор ба силсилазарбаҳои 11-метра омада расид ки он ҷо футболбозони мо бахусус Рустам Миятимов қаҳрамонӣ нишон дод. ӯ сефи олӣ анҷом дода ба тими миллии кишвари мо шонс дод ки ҳамаи зарбаҳои худро дақиқ анҷом бидиҳанду ба пирӯзӣ даст биёбанд. ҳамин тавр иштироки мунтахаби Тоҷикистон дар чемпионати Осиё идома дорад ва мо ба марҳилаи чорякниҳоӣ роҳ ёфтем. яъне мо дар Қатар ҳанӯз шонс дорем ки яке аз дастовардҳои арзандаро ба қайд бигирем. Rahmat. Tojikiston! Bapesh! Tojikiston! Bapesh! Tojikiston! Bapesh! Tojikiston! Bapesh! бале мухлисон фикр мекунам ки мо дар тоҷикистон боз кардем. мухлисон ки аз тоҷикистон омадан, фикр мекунам боз бародарони афғонистонамон омадан, бародаро аз узбекистон омадан. ба ҳамаи онҳо ташаккур зиёд мегем ва ҳаракат мекунем ки бозии дигар ки якчорфинал мебошад дар он ҷо низ хуб иштирок кунем ва як ғалаба кунем, боз як таърихи дигар созем. Спасибо Всевышнему, что выиграли. Я думаю, все довольны, все рады. Спасибо болельщикам, которые прилетели нас поддержать. Это очень важно. 12-й игрок сегодня, так скажем, присутствовал на этой игре, поэтому всем спасибо.
ما هم میخوایم گاو زنیم مخلصا دا هم در رحمت کلام ما ای مخلصا بخشش میپرسم که روز همه دلی همه یزارم خدا نصیب مدن بوده نصیب بچه دا بوده برام ای همه بخشش میپرسم. دوستان گرامی، این بود برنامه فنزان در مورد اشتراکی تیم ملی کشورمان در چمپیونات آسیا با تیم ملی و با منتخب کشور، خلاص با پیتر شگرد، علیشیر جلیلوف، رستم یتیموف، خلاص با همه هیئت منتخب کشورمان برای موفقیت ها آرزو مندیم. تاجیکستان با پیش.